Я микрофон медод ки мезади овозат хушрӯ меомад ки мефаҳм наве ки МС да гапам ҳамон хеле содагиам вале ман гуфтагиам. салом алейкум бародарои азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соҳ саломат ҳастен. Як наворам раво кардам, бародарои азиз тамошо кардам наве ки МС видео кардай навик уха гапота нафаҳмидама, аммо ай фишфиши бисёра дига нафаҳмидама, ба фирм кам хеле фаҳмидам да ба гӯшам ҳамин тараси гуфтесай ки биёй пеш во бихаем намешид ки аммо бародар ки рекламаш кесай мегуфтиш ягон микрофон медод аммо тем более ҳамҷа худаш бизнес кесай ба фирм ки уқа қимати ҳам нест. Я микрофон медод ки мезади овозат хушрӯ меомад ки мефаҳмидам. ана мегӯй комментария кон гуфтесай ки коми гап дора биёя ай пеш гап зина. Бале ман гуфтагиам ки душмон мекунам кадомиш ки гап дора биёя ай пеш гап зана. Ман ягон ҷои инуваиш нест гуфтагиам. Ида гапам ҳамон хеле содагиам. Боша гап нест. Не твой уровень, дорогой. Я вызываю тебя и таких, как ты, всех вызываю. Болтунов. В любом месте. Только дай знать, где ты находишься. Дай знать, и все. мусофирони гироми қадар, мехоҳед билети арзон дарёфт кунед, аммо дар ҳамагӣ авиакассаҳо билет гарон аст. хушхабар, авиакассаи бобои лангарӣ инсоф нав кушода шудааст билети арзон ва боэътимод ба тамоми самтҳои Русия ва Тоҷикистон ва дигар республикаҳо. пули худро сарфакорона истифода баред ва барои дастрас намудани шифтаҳо номерҳо дар болои экран +7 968 664 99 96. бо мо бошед. Авиакассаи бобои лангарӣ инсоф.